Ба саломатӣ, пешвои миллатам, э қаҳрамони миллатам, асосгузори сулҳу ваҳдати миллатам, муҳтарам ҷаноби олӣ. Валлоҳи қасам, бачаю чаҷон, апау хоҳаро, кадоме ҳами инсон ба худо рӯ мегардона, гандаш мекуна, бадбинӣ мекуна, валлоҳи қасам, кур мешен. Ба худо қасам. Эҳ, чӣ хеле боша набоша, Худованд умракша дароз куна. Ё Аллоҳ, ҳами дуои маи ғариба бирасон ба даргоҳат, умри дарозу тани сиҳатш бите. Ба худо, адади подхалимӣ надорум, чизе ки аст, ҳақиқатай. Валлоҳ қасам, и оқибпадаро 12 соланд дар иҷа ҷанги разбору война доранд, якдигар шарӯй дида надора. Э, хоки пои ту шаву, қаҳрамони миллатам, паҳлавони миллатам, ки дар байни як сол, 2 сол ҳамаро ровнӣ мекунад, чи қирғизу, чи афғонуш қати. Э, мошаллоҳи, Худованд ҳама вақт соябони сари фарзандот бошӣ ва Худованд ҳама вақт соябони сари ҳар як тоҷики тоҷикзабон бошӣ. Дастако дарда набина, шоҳам. Ба худо қасам, шербачаҳо, шукр мекунам, ё Аллоҳ, шукр мекунам, ки тоҷикаму ва тоҷикзабон ҳастам. Валлоҳ қасам, ба худо, э мошаллоҳ ҳастӣ, э мошаллоҳ ҳастӣ, ҷаноби олӣ. Худованд ҳар як ғарибу ғариббачаро бар падару модари, ёру бародару, апаву хоҳару, фарзандош бирасоне, Худо. Аллоҳу акбар.